салом бародаро, ин канали Мусулмон TV мебошад. Агар хоҳед ки аз видеоҳои нав бохабар бошед, пас канали Мусулмон TV-ро подписатсия карда обуна шавед. Пули сирот, кӯпруки сирот аз забони арабӣ гирифта шудааст ва маънояш роҳ ба сӯи ҷаннат аст. Дар олами исломӣ кӯпрук, ки дар болои алов ҷойгир шудаасту аз ду тарафаш сангҳои кӯҳҳо онро медоранд ва тавассути он дар рӯзи қиёмат охирзамон одамон тавассути он ба ҷаннат мераванд. Бо номи пули сирот маъмул аст мешавад. пули сирот ниҳоят борик буда, ғавсияш аз мӯи сар бештар нест ва тезияш мисли нуги корд шамшер мебошад. мувофиқи гуфтаҳо, дар рӯзи қиёмат ҳамаи одамон тавассути пули сирот ба ҷаннат раҳсипор мешаванд. мусулмонони сидқи комил аз болои пули сирот зуд гузашта метавонанд ва ба оби кавсар рафта мерасанд ва касоне ки ба гуфтаҳои Аллоҳ итоат намекунанд аз болои кӯпруки сирот гузашта наметавонанд ва аз онҳо афтида ба оташи сӯзон ҷаҳаннам дузах гирифтор мешаванд. пули сирот дар дигар динҳо ҳамному ҳаммонанди худро дорад. масалан, дар дини зардуштӣ пули чидват ҳаст, ки тавассути он худо бо номи вай рухи шахсони дурусткорро ба тарафи дигар мегузаронад.